салом бародарони азиз, бо шумо ҳастам мисли ҳар вақта дилҷӯи хатлон. хуб, дарси имрӯзаро оғоз мекунем. дарси имрӯзаи мо дар бораи ба кордарори компютер ва мизикорӣ. ба кор дар овардани компютер чунин қоидаҳоро иҷро кардан зарур аст. якум, филтри барқиро ба барқ пайваст мекунем. дуюм бошад мониторро дар мегиронем, яъне аз тукманчаи повераш, ва агар дар ҳолати кор кардан бошад ба он намерасем ва блоки системавиро ба кор медарорем. пас аз блоки системавиро ба кор даровардан, яъне ки тукмачаи поверро пахш кардан, баъди 1 дақиқа компютер кори худро оғоз мекунад ва дар экран равзанае пайдо мешавад ки онро мизи корӣ меноманд. яъне ки чуноне дар экран мебинед мизи корӣ аст ва равзанаи асосии Windows ин мизи корӣ мебошад. мизи корӣ ин намунаи графикии тасвири экрани монитор мебошад ки пас аз пурра ба кор даровардани компютер пайдо мешавад. яъне ки пас аз пурра компютер ба кор медарояд, ҳамин мизи корӣ пайдо мешавад ва мизи корӣ аз 8 қисм иборат аст. яъне ки қисми аввал пуск, аз он тамоми корҳоро оғоз кардан мумкин, яъне ки пуск якумаш, ва дуюмаш бошад равзанаи мои компютер барои кор кардан бо файлҳо ва папкаҳо. ҳай мои компютер вақте дохил мешавем, мисол диск аст, метавонем ки ҳуҷҷатҳомонро дар он ҷо ҷойгир кунем, чи видео бошад ва дигарҳо, боз аз ҳамон ҷо дастрас кунем. равзанаи сеюм бошад ин корзина. дар ин ҷо файлҳои хориҷшуда нигоҳ дошта мешавад. яъне ягон файла мо удалит мекунем, рост ба корзина меравад ва дубора метавонем аз ҳамин корзина вастанавид карда гирем. чорумаш бошад нишонаи забонҳо, яъне ки дар зери экран мавҷуд аст барои забонҳоро дигар кардан, русӣ, англисӣ ва дигарҳо. нишонаи панҷумаш бошад нишондиҳандаи соат, яъне ки вақт ва рӯзу моҳу числаро нишон медиҳад ва ҳамон аст дар зери ҳамин чиз ҷойгир аст, экран ҷойгир аст, чуноне ки мебинед. ва боз нишонаи дигараш бошад нишонаи рамзҳои программаҳо ва файлҳо папкаҳо, яъне ки файлҳо ва папкаҳо ҳангоме ки мо кор мекунем дар поёни экран нишон медиҳад, яъне ки ин ҷо нишон медиҳад файлҳо ва папкаҳоро дар ҳамин зери экран нишон медиҳад. хуб, боз дигараш бошад ҳаштум зеррасми мизи корӣ, яъне ки фоне ки дар ҳамин экрани мо меистад, ҳамин фон. хуб, бародарони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал обуна шавед. ин маълумотҳо буданд дар бораи мизи корӣ ва ба кор даровардани компютер. хуб, боқӣ дар